Фамилия вот это бизнес. Кадумото фамилия. Это совсем другой бачо. Шумо гумон накунед ки бозор ба иштодаги либос ду парта Турция оварда фурухта ёки ду контейнер семечка оварда фурухта ёки ду вагон там масла ё бензин ва бизнес. Не. Это не система. Adidas бизнес, Ikea бизнес, Snickers бизнес, Макдоналдс бизнес, Toyota бизнес, Манаим бизнес. Бовар кунед, Манаим айнҷи гирифта унҷи фурухтан это торговле вай ҷои бизнеса намегирад. А хотиратон набуроред. Ман чиба ин гапа гуфтанам, чиба ки мехоҳам ки шумо майни саратона аввал тайёр кунед барои бизнес сохтан ба. Аввал тайёр шавед. Мана баъзе шумо мумкин медонед хиш таборотон ё рафиқатона ки мумкин 10 сол, 15 сол, 20 сол аст соҳибкорӣ карда истодиянд. Дурустми? Худоашон кор кунанд, бизнес рафта истода. Кор накунанд, мемурад. Дидаги мемехе? Акси чи бара? Чиба ки унҷа вай бизнес сохтагӣ не. Вай соҳибкоре. Агар ки без шумо ҳамин бизнес пеш намерад, генератсия нету без вас. Вай бизнес не. Ки мана нақс фаҳмед. Анамина шумо диққат кунед. Ина бепрофессиональное знание кардан наметавонед. Шумо метавонед ки соҳибкория кунед. Ман дигар хеле мисол мебиёрам, шумо бифаҳмед. Ҳамин велосипеда ҳай карда гаштан ба, велосипед ба диплом дар кор ме? Ягон ҷо профессионал хондан дар кор ме? Ҳамин ду бор се бор меафти, афтида хеста ёд мегирӣ. Ҳамин хеле? Анакун самолёта ҳай кардан ба ҳамин тактики велосипед бари омӯхта мешавӣ, ҳеҷ гап не ду бор меафтӣ мехезӣ ёд. Ки фаҳмед мазмуни гап? Бизнес ин самолёт. Як бор меафтед дига наметавонед хестан. Чунки як бор қарз бафуред, то қарз мебуред ки 5 сол, 10 сол умратон мегузарад. Ҳамин рӯз ман консультация додам, ҳамин рӯз. 3 консультация додам бачаҳои тоҷикистон буданд, ҳар 3-ташам қарздор бечора. Якташ 15 сол қарздор, якташ 6 сол аст қарздор. Дигараш 10 сол аст қарздор. Мегӯяд муаллим ман намедонам, действительно тика, чикор карданам намедонам. Ман худо ба шукр ҳамин азоба кашидам ко. В долгах я стал профессором. Просто гуфтаги мана куна додам, а қарз точно мебурад. Просто неки соблюдать кардан дар кор. Баъзе бачаҳо сари вақт намекунанд, неки итоге потом придёт к тому, то, что я ему сказал. Ҳеҷ гапома гӯш карда ягон чи хулоса омадастидитон? Отлично, очень хорошо. ёбед нами китоба ёфтахонетон. Ман илтимос мекунам аз шумо ки нами китоба ёфтахонетон. Бачаҳо, ягон одама дидагӣ шумо ки аз китоб хондан пушаймон шудагӣ бошад? Аз китоб хондан зарар дида буд. Гуфт ки ҳамин зарар дидам, камбағал шудам, аз китоб хондаам. Пушаймон шудагӣ нест ин хел одам. Аз китоб хондан одамо фақат бурд мекунанд. Шумо коре кунед ки занотона хонетон, коре кунед ки худотон хонетон. Меҷои чи ба зана хононетон? Зан хонад, фарзанда тарбия мекунад. мо ҳамин чиза омӯхта дидем. Марда тарбия мекунӣ, марда меомӯзӣ, якта худаш ҳеҷ ки ба кам намезанад. Худаш меомӯзад, ҳеҷ ки ба ёд намедиҳад. Неки зана ёд додед, вес оила ёд мегирад. чиба ки ҳамин зан тоқат карда аста-аста майни сари мард ба ҳам чакундан мегирад. хоҳ бовар ту мехоҳ не мехел. Аста-аста гуфтан мегирад. Марда гуфтан мегирад. Ин фоидаш бисёр. чиба халқи мо зеҳнаш кунд. нигоҳ кунед бачаҳо. Абду диққат карда худаш ба бовариш нест, зеҳнаш кунд. аксе ки анами занҳо кам мехонанд. вақте ки занҳо кам мехонанд, кӯдакӣ ба фарзанда тарбия кам. одоба ёд метиҳанд. не ки ана ҳунара не, илма не. шумо мактаба фақат вай меомӯзед, образование мегиред. ҳаёта намеомӯзед мактаба. детский сад, мактаб ин чиза ёд додан наметод шумо ба. ина фақат оила ёд метиҳад. модар ин мадрасаи фарзандай. ҳама вақт дар саратон доштаистед. бинед ки ҳамин зантон китоб нахонад ку, значит фарзандотон ҳамон хел мешаванд. фарзандотон ҳамон хел. майни ҳамин зантон даҳн мекушад фақат претензияю гапои кӯча қатию, мана киноҳои турецки сериал қати, фарзандотон ҳамон хеле мешаванд. барои ҳамон фақат ҳаракат кунед ки оилатон омӯзад. ин беҳад зарур. шумо нестед, неки ваё фарзандатон ба ҳар минут гуфтан мегирад. бачам пулти мана ти маҳкам кард.
Вот. Анамин кейса ёфта гиред. Анамин кейса ки гирифтед, анамин диска дидед, ҳамин диска канисбек кунед. Ин диск 54 та фарқияти фикронаи мардуми камбағали бойҳай, сарватманда. Вақте ки вай шумо канисбек мекунед, шумо бисёр чизҳои хуб аз худотонро мегиред. Коре кунед ки майни саратон кушода шавад. Коре кунед ки майни саратон кушода шавад. Вақте ки шумо абболои майни саратон кор кардед ки вай инструмент кор ба дар омад, бовар кунед, пул дар кор нест шумо ба. Главне ҳамина корфармидан ёд гирифтан дар кор. Ин настоящий давлати шумо манамин ай. Беҳтарин бойгари инсон, ин манамин вай, сознание, ум. Самое большое богатство – это ум. Работайте, чтобы оно у вас развивалось. Это самое большое богатство. Ягон каса шумо гирифтан наметод, инфляция, риск нест инфляция ба, граница. Ман баъзе вақт граница мегузарам ку, ягон кас мана намеёд ки Давлатов, давайте растаможим ваши мозги. Ки фаҳмед? Ҳеҷ ки ман намегӯяд, давайте растаможим ваши мозги. Чунки вай илм қати шумо куҷое рафтан мегиред. ин издательствое ки китобҳои мана мебуроранд, Россия бо дигар ҷоҳо, ҷоҳое ки харидан мешавад. Вот так приблизительно мардуми дигар шаҳрҳо бачам то кор кардан аст, то кор накардан аст. Ҳаминам тоҷикӣ шуд. Чиба ин хел шудем? ҷо намешавад. Агар дар ҳамин Алмато ё дар Москва бошед, дар Соимонбад ҷотон намешавад. Штам ба ҷо намеёбед. Чиба ки вай мардум мефаҳмад, вай мардум хондан ба дода шудагӣ. Худому сал, к сожалению, дур шудага хондан. Ина ту вай кардастодӣ, ё ман кардастам. Кор накардааст. Суд, нарас набошад, наҷӯ. Ман ин Москва ба, московский дом книг ба. Шумо мефаҳмед ки як бачаи қишлоқи тоҷик биёду, московский дом книг ба ҳамин хел мероприятие гурзонад. Это героизм. Вай мардум ҳозирам моба аз баландӣ нигоҳ мекунанд, мана ин хел. Ҳозирам гумон мекунанд ки мо ҳамоно причинаи оно бобошем. Ҳамин рафторашон ҳамин хела, ҳамин хел шуда мондагӣ. Бовар кунед, мана презентатсия китобҳо мешавад, ҷон намешадам вай ба доимо книжный магазин ҳамон московский дом ба вай аст, читай город, тамом Россия ба аст. Доимо ма ба письмо нависта мест, Давлатов, кадом шаҳр ба мешавад ки мо ташкил кунем гуфта. Аин Санкт-Петербург. Аин Санкт-Петербург ба. Якчанта просто нишон дидам шумо ба. Анаин ин ва медонед, Сергей Безруков. Ин Москва, а ин Америка. Китобҳои мана американсо элиташ бисёртар мехонад чем дигар давлатҳо. Чизҳое ки ман мисол мардуми худом мегӯм ё дигар воба, одамо как будущее қабул мекунанд. Не ки вақте ки Америка ба ман гап мезанам, барои во ин настоящее. Сразу гирифта кардан мегирад. Игор мана мумкин шуносетон, маркетолог, рекомендация мекунам, любой китобаш ёфта хонетон. Маркетинг без бюджет, 100 способов там заставайвания рынка и так далее. Ёфта хонетон. Ин голливудский актер, метриз, бисёр киноҳои бақувват дорад. Ана Дипак Чопра яке аз беҳтарин писатели дунёй ва беҳтарин философ, беҳтарин писатели дунёй. Ёфта хонетон китобҳошона. Мебинед. Ана миллиардер. Мана яке аз миллиардерои калонтаре ки первый десятка миллиардерои Америка медорад. Бисёр одами донишманд. Агар ягон вақт интернете бинед, вай аст ана футбольная команда Ковбой, вай Далласе, Техасе. Бинед агар мебинедон, бисёр мардакои хуб. Ҳамино китобҳои мана мехонанд. А тоҷикои худо магӯ китобо махун мегӯд ки бо баъзеш мебинед чӣ менависад? Ин китобҳои ҳамон Запада гирифта ҷамъ карда инҷа нависта. Кадом одам ин гапа мезананд? Ҳамоне ки китобҳои мана ягонташа хондагӣ нест. Ва агар хондагӣ бошад, вай медонад ки китобҳои ман чӣ фарқият дорад, чӣ дигаргунӣ дорад, чӣ вайаш аст. Вай медонад. Ҳамон одаме ки нахондааст ин гапҳо мегӯяд. Мана ин одам